салому алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. рӯзи ҳаматон ба хайр шудӣ бошад дӯстони азиз. ва инак дар навории имрӯзаи мо боз як паталоги нави дигар, фигурни паталог баҳри шумо подписчикони азиз. ҳамин хонаро бояд паталог бизанем дӯстон, фигурни паталог бо гипсокартон мезанемш. хона шпаклёвка задагии стенош, паталог ягон ҳамон паталог задагӣ нестай. нав паталог заниша сар мекунем дӯстони азиз. ина уже профил партофтесем. байнаи профилои мо 40 сантиметрияе дӯстон. байни профило 40 сантиметрияе. хона худаш 5 ба 3 дӯстони азиз. 5 ба 3 амне 5 ба 2 ба 80 қариб 20 сантиметр кам 3 короче дӯстони азиз. ина профилоро мепартоем. ина профиле ки байнда задесем мо дӯстони барои люстра. майдака барои люстр задесем, чтобы ки пага люстр зади дар ҳамо крепит кунӣ. дар ҳамин профил люстра мезани дӯстон. дар байни ду профил мондесемш. дӯстон, касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман даромада обуна шаванд ва касоне ки агар имкониятш боша ҳамин видеои моро поделиться кунанд боз хубтар мешавад, чунки дастгирии шумо пешравии мо аст дӯстони азиз. шумо чанд қадар дастгирӣ кунед, мо он қадар видеои нави дар нав пешкаши шумо мегардонем дӯстон. ва ина гипсзанӣ байни фигураро плашеткара тамом кардем. охир он гипсша сахт кардем дӯстони азиз. баъдаи гипс задан баъдан гирдвонаи фигурара адметка мемонем, направляеши мезанем бо баъд гирди фигурара мебурорем дӯстони азиз. рози охирон гипса сахтем, баъдан фигура мебурорем. ва бисёри подписчикҳо хоҳиш карда буданд ки бародар ҳамин нархнавои бозора интересовад ки мода парто дӯстони азиз дар дам бинаем паталогзанӣ бидем. рост гап натонистем партофта, худо хоҳад иншаалло як рӯз пас пешкаши шумо мегардонем нархнавои бозорро бо дӯстон. ина дӯстони азиз ва круги фигурара направляешош адметка мондагӣ направляеши задесем. агар дӯстони азиз хона лои девол боша ё қишти лои қатъи шиндагӣ боша, метавонем аввал мех хати направляешоро бизанем. баъдан ҳар ҷо дар ҳамин направляеши 3 дона мех мезанем. баъд самарези па дубл қати шикоф мекунӣ, сверлид мекунӣ. баъдан метавонӣ самарезам бизанӣ. барои баъзе точкаҳои самарез мо шикоф кунем задем, шуди баъд чи направляеши хам зад соз нақапида, хотири лои девол биданаш дӯстон. ба ҳамин хотир мо мехи 120 задем ба дар направляеши. дӯстони азиз, гирди фигураи мо 50 сантиметр меояд. паҳми гирдванаш 50 сантиметр меояд дӯстони азиз. ба о хотири 50 меояд ки ҷабо мо лента ва кругш лента светомузика мемонем. ба ҳамин хотир 50 сантиметр гирифтем айтанаи девол то вообще круги фигурара. ва дӯстон инҷа 4 угл нимдавра меояд. мо 60 сантиметри нимдавраро адметка мондем, хат кашидем ва баъдан дӯстон сентри угла меёбӣ. дар угл як риштара то метӣ, як тарафи риштара дастаи қалам то метӣ. рости адметка мемонӣ намхела курана ва баъдан метавонед шумо намхел хатш бикашед. ҳамин як бордак иншаалло ки ёд мегиред хаткаширо. ва баъд як хат кашид, намхел хат мекашӣ конкретно нимдавраи угл мебурояд худаш. ва баъд як хат кашидан профила зигзаг мебуред дӯстони азиз. вақти профила зигзаг буридӣ метавонед намхел сахтш кунӣ дар танаи профилое ки таи гипс дарафтагиае. расчёти ҳаморо мегирӣ, ҳамуда мезаниш ва угли профила охир шакан тарак мебурӣ, қат мекунӣ дар танаи профил самарез қати мезаниш, то бистириб бия ба қувват бия. 4 угл ки нимдавра фуровардӣ хам назана. барои хам назаданаш намхел бо самарез мезаниш. ду тарафи профил якамтаркиша мебурӣ, қат мекунӣ, дар танаи корпус самарезиш мезанӣ ва баъдан профила хича дар танаи гипси профилои ҳамн дуруни гипсдагӣ самарез мекунӣ. дӯстони азиз, инҷа мо байни ҳамин паталог дорад давраи диаметри 60 сантиметр дӯстон. я давраи 60 сантиметра мондагием.
4 угла хел меояд ва баъдан дар байн давра меояд дӯстон. 60 сантиметри давраи мондагии мо. чӣ хел дидаин сен дӯстон, 60 сантиметра давра мондем ва гирди даврада направлаиши зигзаг буридем, сахтем ва баъдан гипси майдак сахтиш кардем ва круги давраро шуби маҳкам кунем. Баъд дар сентри ҳамин давра лиюсир меяд дӯстон. дар сентриш лиюсир дига мезанем, тамом. давра конкретан ба қувват омадага дурунша 3 та профил дора ин дӯстон. дар сентр омага ин тарафам 40 сантиметра байни профило мондага, профили боло дам кирпичидага хичам 3 профили дига дора. хулоси гап давраи мо сирпай. дӯстон азиз, баъди давра задан 4 угли ки ним давра бурида будем, ҳамвора гипс сахт кардем. Уна углша задем, лавлаи профил хати гипсша буридем, ози иша бо сахт кардем. баъди сахт кардан 5 сантиметр мемонем, мебуремша намихел. дӯстон азиз, баъди гипса нимдавраҳоро гипс задан сахт кардан 5 сантиметра направлаиши задемо ва круги ҳами паталок шуби бояд лента партоем. лентаи 3 та музикадор чанд свет гирем мешавам, хел лента меояд дуруни ҳами мондагӣ монда. дар танаи направлаиши ина бо дӯстон 4 сантиметра гипс сахт кардем. гипсакардона 4 сантиметр буридем, ҳам хел аввалай направлаиши гипс сахт мекунем, шуби натова, на направлаиши битова, на шлангам мепартофтагам лента натова. ва дӯстони азиз, мо паталоку пок задем, тамом кунем. ина ҳози шпаклёвкаш задесем, гузаштем ба қисми шпаклёвка занӣ дӯстон. ва дар ҳамин паталоки мо 7 дона гипсакардон рафтага дӯстони азиз ва 28 дона профил рафтага. ба ӯ хотир 28 дона профил рафтага ки хона 5 ба 3 ай, 6 ба 3 не, 6 ба 3 да 32 дона меравад дӯстон. 5 ба 3 ай 28 дона профил рафтага, 62 дона подвес рафтага дӯстон ва 2 пачка самарези симичка, 1 пачка самарези поддеревни рафтага ва 2 пачка самарези подгипс рафтага дӯстони азиз. баъди шпаклёвка задан мо шукрит кардем ва баъдан байни паталока декоративка партофтем дӯстони азиз. декоративкаи сафед партофтем байни паталокда. дуруни ҳам паталок погиза декоративкаи сафед меояд. ина ва кругиш декоративка омадеста дӯстон. ва ҳам лайкотонам бимонен дӯстон ва фикрақидаихтонам метавонен дар комментария бинависонен. иншаалло барои шумо боз наворои нав бо ремонтҳои нав пешкаш мегардонем. худо хоҳад шумо дастгирӣ кунед, иншаалло навигарии мо бистон мешавад дӯстон. ва касоне ки меҳмонанд ҳатман дар омада обуна шаванд. ва касоне дар хел паталок маъқулай метавонанд дар номерҳои болои экрандагӣ занг бизананд ё дар ватсап имо бинависонанд. нашоти нархнамо бо чахчақ мекунем дӯстон. дар шпаклёвкаи мо дар як сатилаш як қити клеп ҳева дохтагия дӯстон. ба як қити клеп ҳева ва як сатил шпаклёвка қати ҳамин байниша погиза декоративка зем. декоративка тёрка қати мемонӣ ва баъдан шпател қати мекашӣ, рӯжиш мекунӣ. ҳана хеле конкретна рӯжиш мекунӣ, шуби ба зеб биёяд. ин дӯстони азиз, декоративка занира ҳамон тамом кунем уже ва полни дуруни бассейна, дуруни ҳамин фигурара погиза ина декоративка зем дӯстони азиз. ва гирд ванаш дига свет декоративка меояд. гирд ванаи ҳамин фигура. дӯстон
фикри худтон дӯстони азиз ҳатман дар комментария бинависонед ки фикри шумо барои мо хеле муҳимай. баъд дар ҳамин хона 14 дона галаген рафтагиа дӯстони азиз, 14 дона галаген мондагием. ва дӯстон дар як сатил декоративка мо 4 дона колер дохтем, 4 дона колери рози свет дохтем, як қити клей пева шитоби конкрет набиёя. ва дӯстони азиз агар зӯртон бураса болои ҳамин паталоки задагия декоративка агар декоративни лакш бизанем бо беҳтарин мешава. Декоративни лак задӣ рӯшан мешава паталок. як сатил шпаклёвкада шӯридесем ранга 4 колер добавит кем шӯридесем ва баъдан тёрка қати как ҳамон байни паталокбори декоративка мезанем мешанам хел. дӯстони азиз як чизи дигара бугум ки дар ҳамин хона 14 галаген гуфтем рафтагиай ва 10 метр 15 метр сими дигар рафтагиай барои галагено дӯстон. 15 метр сими алиментӣ 2.5 рафтагиай барои галагено ва 1 метр сими 2.5 барои лента рафтагиай. дӯстон декоративка занирам тамом кем, уже декоративкаи мо тамом шид. декоративка свети розуяй дӯстон. дар камера кам тарик тёмнитар метавонад не ки розуяй. нигоҳ кунед паталок чӣ хел ба зеб шид дӯстони азиз. ва кругуш тамом шид декоративка заниш. ва ҳамин даврачаи байнам подсвети гирди фигура декоративка мезанем. дӯстон тёрка қати декоративкаро мемонӣ ва баъдан шпател қати мекашӣ рижиш мекунӣ. шпател макамта калонаи хушбу қад намета дариҷаву ба дилхоҳ шпател ҳамин кадом намуди шпатели удобнияи шумода метавонед конкретан кашен риш кунед декоративкара. декоративка бисёр бад намонен пок виза як света маҳкам нашавад дӯстон. бояд замини ҳамун паталокай стенаи чӣ свети боша бояд ҳарҷо ҳарҷо бутовад дӯстони азиз. анахай заминаш ҳарҷо ҳарҷо бояд бутовад. якшаб як ранг набоша как эмоция борӣ. ва дӯстони азиз декоративкаи гирд ванаи паталокзадагӣ ҳамин свет ҳамин хел меса. агар зур ҳар яки шумо бураса лакш бизанем беҳтарин мешавад, не ки декоративкаи байни паталокзадагиро сафед мекунем, эмоцияи сафедаш мезанем. дӯстони азиз ина паталоки мо полный ремонт кардагӣ шид. хоб виза лентаҳошам мондем, галагеношам партофтем. ҳама 100% паталок конкрет омадагиай ва ба зеб омадагиай пеш. ва дӯстон дастгириро фаромӯш накунед. ҳамон чанқа метавонед ҳамин видеои моро поделиться кунед, бо беҳтарин мешавад. ва касоне дар канали мо меҳмонанд ҳатман дар омада обуна шаванд ва ҳам лайка бимонед дӯстон. ҳамин видеои мо иншоалло ки 500 лайк мегирад агар шумо дастгирӣ кунед. ва фикри худтона дӯстони азиз дар комментария ҳатман бинависонед. фикри шумо барои мо хеле муҳимай. ва дар номерои болои экран мондагӣ метавонед занг бизанед ё бинависонед тарзи ремонт чам мефаҳмонем ки чӣ хел бизанем. ва боқӣ дӯстони азиз паноҳи ҳаматон ба худо ва то видеои ояндара дар паноҳи Аллоҳ бошед.